Салом алейкум, дӯстони гиромӣ, ва инак навори омӯзишии навбатии мо. Имрӯз мо бо шумо боз бо захираи Playbuzz кор мекунем ва дар он боз як рӯйхат месозем, аммо дар ин навбат рӯйхати мо барои пурсиш гузарондан ба мо хизмат мекунад ва элементҳои он ҳангоми гузарондани пурсиш вобаста аз овозҳои хонандагон ҷойи худро тағйир медиҳад. Инак мегузарем ба бахши Create, онро ба воситаи мушак кушодан мумкин аст ва See All-ро интихоб мекунем. Дар равзанаи кушодашуда Ranked List гуфтаги формат аст, онро интихоб мекунед ва ба воситаи тугмачаи Create чунин як рӯйхатро мо дошта месозем. Ва инак мисли ҳар дафъа мақолаи мо, яъне рӯйхати муаллифдараш, аз сарлавҳа, маълумоти муфассалтар аз дар бораи иборат аст ва ҳар як элементҳои рӯйхати мо низ аз сарлавҳа ва маълумот дар бораи он иборат мебошад. Инчунин метавонем акси гӯёро, ки пешакӣ беҳтар мешавад онро омода созем, дар рӯйхати худ ҷойгир кунем. Мо истифода мебарем ман аллакай аксҳоро пешакӣ омода сохтаам ва яку як онҳоро ҷойгир мекунам. Ба мисли ҳар дафъа ҷойгир кардани сарлавҳа, маълумоти муфассалтар ва акс якхела аст. Мо ҳама онҳоро ҷойгир мекунем, эффекташро низ муайян мекунем, яъне акс чӣ гуна нишон дода шавад. Агар эффекти blur бошад, он хира мешавад ва танҳо пас аз нохун задан ба воситаи мушак ба болои он равшантар мегардад ва хонанда метавонад бибинад, ки чӣ гуна акс аст. Агар эффекти зумро интихоб кунем, пас акс ба тадриҷ андозаашро тағйир дода мегирад, яъне калон шудан мегирад. Ва мегузарем ба аввали ин маводи худ ва сарлавҳаи маълумоти муфассалро оиди он ҷойгир мекунем дар ҷойҳои худ. Дар қисми аз ҳама боло ягон аксе, ки ба мавзӯи мо мувофиқ аст. Ба воситаи бахши Edit мо метавонем андозаи онро тағйир диҳем, агар ки ягон қисматаш барои мо зиёдатӣ тобад, метавонем онро бурем. Ва чизе ки мебинед, шояд ин намудаш беҳтар бошад. Ин тариқ мо рӯйхати худро, рӯйхати айни ҳол филмҳоеро, ки тамошобинон метавонанд онҳоро тамошо кунанд рӯзҳои наздик, онро сохтем. Ба воситаи тугмачаи Publish ва интихоб кардани label Inside as Russian, яъне ба забони русӣ буданашро муайян мекунем ва дар равзанаи кушодашуда Embed-ро интихоб карда коди махсусро нусхабардорӣ мекунем, ки ба мо ҳар дафъа пешниҳод мегардад. Он кодро дар сомона мисли ҳар дафъа ҷойгир мекунем ва мебинем, ки ин рӯйхати мо, ки айни ҳол ҳамчун пурсишнома низ хизмат мекунад, дар саҳифаи мо пайдо шуд. Рӯйхати мо омода аст, лекин хеле ҷолиб аст ва навори мо ба охир расид. Ташаккур барои диққат.